Assalomu alaykum hamvatanoni azizu giromi, muhtaram tomoshabinон, мардуми соҳиб илм, мардуме ки мехоҳад ки ояндааш дигар шавад, мардуме ки мехоҳад ки зиндагиаш беҳбуд шавад, ин тамошобинону хонандагони мо ҳастанд. умедворам ки аз рӯзе ки шумо барномаи чашмаи умедро тамошо кардаистудед, хеле беҳбуду дар ҳаётатон пайдо шудаистудааст. баъзе комментариҳо хонда ман дидаистудам ки баъзеатон кам пул ҷамъ кардаистудед, пасандоз кардаистудед, баъзеатон уже китоб хондаистудед, баъзеатон уже фикронатон дигар шудаистудааст, баъзеатон гуфтаистуд ки устоз мана худо ба шукр магазин кушодам ё ки аз кори сиёдат кашидам, дигар кора карданам. ин нишонаи хеле хуб аст. Дар байни 1 сол, 2 сол, 3 сол ин хеле нишонаи хуб аст. Ман гумон мекунам ки 1-5 сола мардуми мо хеле ҳаёташ дигаргун мешавад, агар ки ҳар якти шумо бо 5 кас, 10 кас, 20 кас ба ҳамин чизе ки худатон меомӯзонед ва ё ба расонед. вақте ки шумо дигарро ба ёрдам кардед, дастгирӣ кардед, расондед, бо беҳбудӣ шудан мегирад. ҳамватанони азизи гиромӣ, барое ки натиҷаи шумо бо тестатар шавад, бо кори шумо пештартар равад, имрӯз дар бораи фикронаи инсон гап мезанам, дар бораи нуқтаи назари инсон гап мезанам, чунки ки то шумо нуқтаи назаратона ба қувваттар накунеду фаҳмишатона дигартар накунед, натиҷаи олӣ ба даст овардан наметавонед. мо чӣ кор карданам мо дар кор барое ки шумо натиҷаи олӣ ба даст биёред? нигоҳ кунед ҳамватанони азизи гиромӣ, дар даруни одам дута қувватай, дута қувва. Якта қувва қувваи одама пеш мебурдагиай, якта қувваи дигар қуввае ки одама нигоҳ дошта меистад. ранги тормоз, гӯям ҳам газ, ҳам тормоз ҳаст мошин ба. даруни одам ба ҳамин хелай. як қуввате ҳаст ки қуввае ки одама пеш ба тела мекунад, як қуввае аст ки одама нигоҳ медорад, оқиб ба мекашад. Мана мисол қуввае ки шумо пеш ба мебарад ин чи ай? Мақсад доштан, худованд ба бовар кардан, меҳр доштан ватан ба, меҳр доштан падару модар ба. мо мегӯем ки ман хона месозам, хизмат мекунам ки фарзандам нағз зиндагӣ кунанд, падару модарам ба хизмат кунам, модарам ҳаҷ барам ё ки падарам ҳаҷ барам. То есть ҳамин чи мана шумо қувват метиҳад. обурӯ гирам, барои обурӯ гирифтан, даруни мардум ба як ба обурӯманд шудан, ҳамин чи қуввате ҳаст ки шумо ба пеш тела мекунад, ба пеш қувват метиҳад ки шумо ба пеш мебаравед. мисол соҳиби орзуи худам мошини хуб гирифтан, зиндагии хуб кардан, оилаи хуб доштан, ҳамин чизҳо, маълумоти хуб гирифтан, илми хуб доштан, ин чизҳо як қувваест ки шумо тела мекунад ба пеш. бо ҳамин хел қуввае ҳаст ки дар даруни одам одама оқиб ба мекашаду дошта меистад, ранги тормоз. ин тарси шумо, гумонбарии шумо, ана чӣ гум бахилии шумо, ана вақте ки ҳусидхӯр мешед, бахил мешед, ана кун тарсончак мешед, метарсед. ана ҳамин чи вақте ки шумо фикри дигарро қатъи кор мекунед, вақте ки одам шубҳа дорад, ҳамин чиҳо дар даруни одам қувваи одама нигоҳ медоштагӣ аз ёд мекунад, ранги тормоз барин. барои ҳамон агар ки шумо ҳамин қувва аз сар натиҳед, ҳамин қувва аз коре накунед ки ҳамин қувва аз шумо холӣ нашаваду полностью озодона ба пеш ҳаракат накунед, шумо доимо азоб мекашед, рӯҳан беҳад азоб мекашед. барои ҳамон ин дарс ман ба ҳамин бора гап мезанам, дар бораи фикронаи шумо, шахсияти шумо чӣ хел аз ҳамин қуввае ки шумо медорад ҳавай халос шудан, чӣ хел ҳамон қуввае ки шумо азоб метиҳад, қуввае ки рӯҳонан шумо ақиб мекашад, ҳавай шумо чизе ки даруни шумо медорад, ҳавай чӣ хел шумо полностью ҷудо холӣ шуданатон дар кор ки избавиться шуданатон дар кор, холӣ шуданатон дар кор ки кортон пеш бибаравад. хуб ҳамватанони азизи гиромӣ, нигоҳ кунед, мана мисалан мисол имана ин натиҷа. вақте ки натиҷа шумо ба дилангитон нест, вақте ки натиҷа ҳамон хеле ки шумо мехоҳистед нест, мисол даромадатон ҳамон хеле ки шумо мехоҳистед нашуд, вақте ки шумо мисол гӯем бизнес сохта нестед, ҳамон хеле нашуд, вақте ки шумо оила хостед созед, ҳамон хеле нашуд, ё ки вақте ки шумо мехоҳед ки кор кунеду даромади хуб дошта бошед, ҳамон даромад нашуд, ё ки шумо мехоҳед ки карьера созед, мисол политик шаведу, социални работни деятельни бараведу, дигар соҳаҳо бараведу, мисол инчо ба сиёсатмадор шаведу, чӣ мисол гӯем, ҳамон натиҷае ки мехоҳед нашуд. ҳамин натиҷа аз чӣ вобастагӣ дорад? натиҷа вобастагӣ дорад аз амали шумо, действия, амали шумо. чӣ хел шумо амал кунед, ҳамон хел натиҷа ба даст оварда мегиред. анаку нигоҳ кунед, барое ки натиҷа дигар шавад, амал дигар шуданаш дар кор. А вақте ки шумо амал мекунед, ҳама вақт
аз чӣ такя ба чӣ карда амал асар мекунед? шумо ҳар боре ки амал мекунед, такя ба фаҳмишатон карда амал мекунед. такя ба фаҳмишатон карда, такя ба ақлатон карда, такя ба ҳамун илматон карда. диққат кардастед? анакун инсон аз чӣ иборат аст? Инсон манин подсознание шумо, подсознание гуфта русча мегӯем, мо тоҷикча ман намедонам чӣ хел номаша гум шумо ба ин хел тоҷикча номаш тарҷума мумкин набошад. Анамин подсознание шумо ба ҳамон чизе ки шумо ба уже қабул шудагасту чизе ки шумо боваре доред, ҳавай да ҳамин подсознание шумо меистад. мисол он тарзи ҳаёту зиндагие ки шумо айёшитон карда калон шудеду, ҳамон чиз шумо ба уже одат шуда мондагиай. ҳамон чиз шумо ба фикронаи шумо ба одат шуда мондагиай. ҳамина мо парадигма мегӯем. аз ҳисоби илм парадигма мегӯем. анамин парадигмаи шумо чӣ гуфтаги гап парадигма? ин самокупности ваши привички. ҳаме ҳамон привичкаотуна, ҳаме ҳамон чизотуна ҷамъ кунедага, ин парадигмаи шумо мешавад. анамин парадигмаи шумо амали шумо ба таъсир мекунад, амали шумо бошад натиҷаи шумо ба таъсир мекунад. ҳаме ҳамин куллан, ҳаме ҳамон одатҳои шумо ҷамъ кунем, ага привичкаҳои шумо, анамин ҳаваё таъсир медасуна амали шумо ба. диққат кунед. анакун вақте ки шумо ягон одаме мебинед ки ҳавай дигар хелтар зиндагӣ дорад, зиндагиш дигар хелай, ё ки либоспӯшиш дигар хелай, ё ки рафтораш дигар хелай, ҳамин информатсия агар ки ҳамун хабар ё ҳамун хел информатсия агар дастари шумо набошад, ага шумо ин чиза инкор кардаам мегиред. инкор кардаам мегиред ки ин намешад, ин ақлӣ не, ин мумкин не, ин ҳеҷ ақлам намегирад. фаҳмидастодед? ҳар чизе ки барои чи баъзе чиза одам намефаҳмад, барое ки ҳамин подсознание ҳамон одам ба ҳаёташ ба ҳамин чиза дидагиш не, таҷрибаи кория надошт, ё ки дидагиш не чашмаш қатӣ, вохӯрдагиш не. барои ҳамон ҳар чизе ки одам дидагӣ несту, ҳар чизе ки одам худаш аз тараш нагурзондааст, ҳамон чиё бовар намекунад. мана мисол шумо тасаввур, шумо худатон ҳар рӯз ҳамин чи ба вохӯрда истодед, ҳар рӯз. мана мисол шумо ягон кас мебиёд, ягон пешниҳоди бизнеси хуб мекунад, шумо бовар намекунед, мегӯед не, ин намешад. ё ки шумо меред ягон хешатон мегӯед ки ман фалон кор карданиам, ва мегӯед не, накун ки намешад. чиба ки барои майни сари ҳавай ба ин чизе қабул нест, қабул надорад ин чиза. ё ки мана мисол шумо гӯем меред ягон давлатҳои бегона мебинед чашматон қатӣ, мегӯед ҳамин омода мекунам, не ки шумо не чашматон қатӣ дидед, боваритон дигар. вақте шумо чашматон қатӣ дидед, аста ин парадигмаи шумо дигар шуда мегирад, шумо ҳам ба бовар мекунед. шумо мебиёду хештабор мегӯед ки биё ҳамина тоҷикистон ба мекунем, ва ё бошад бовар намекунад, мегӯед не, инҷи дигар, инҷи ба намешад, ин корра кардан ақлӣ нест дар мо. ман чандин соло ин чиқадр вохӯрда гидия, аз соли 98 шумаст ки ман мебиёму доимо хештаборам ё рақам мегӯм, хе бизнес кун, хе ин кор кун, вай кун, биё ин хел монем, вай кунем, биё замин гирем, ин ободӣ кунем. бисёраш мегуфт ки не, намешад. ахир ки нашуд, ба ман худам сар кардам, аста карда нишон додан дар кун. сабабаш чия? Сабабаш ман ҳаминай. Сабабаш именно ҳамин чи. ана кун, шумо мегӯед ки ман мехоҳам ки сарватманд шавам, ман мехоҳам ки зиндагии хуб бинам, ман мехоҳам ки олим бошам, ман мехоҳам ки чемпион бошам. хоҳиши шумо сознание бай, мана ин болои ин сознание, мана инҷи сознание шумо, не ҳаме хоҳиши шумо сознание бай, не ки хоҳиштун мана инҷи ба, орзуҳотун инҷи ба, хоҳишатун орзутун ин чи, не ки шумо магӯед ки одамизод ахиро оқубат, натиҷа ба чӣ чизе ба даст овардан метод? ҳамон чизе ки хоҳиш дорад ё ки ҳамон чизе ба ки боварӣ дорад? шумо ахиро охирон ҳаётатон ба ҳамон чизе сохтан метоед, ҳаётатон ба ҳамон чизе пайдо мешавад ки шумо ҳам ба бовар кунед, ҳамон чи ба сидқан бовар дошта бошед. ҳам ту хоҳиш кардан қатъи шумо ин корро амалӣ кардан наметоед. ҳаст дар дунё беҳад бисёр одамое ки хоҳишаш ҳаст, не ки натиҷа надорад, ё ки ҳаст бисёр одамое ки илм дорад, не ки натиҷа надорад. беҳад бисёр одамое ки диплом дорад, илм дорад, образование дорад, не ки натиҷа надорад. чиба ки ҳамон илми худаш ба худаш фаҳмишаш намерасад ки ава ҳаёташ ба амалӣ кунад. баъзе одамо мебинед фақат гап қатти домулло, гап қатти бурро, гап қатти вай, не ки ҳаёт ба
ҳамон чӣ нест. баъзе одам бинед гап қатти профессора, гап қатти академика, гап фақат мо ёд гирифтаги гапзания. Не ки ҳозир ҳаваи амал ба табдиқ кардод кана ҳар кас кардан наметавад. Барои ҳамон ман ҳамин чиза ёд гирифтан дар кор. Чӣ ба ки одам нигоҳ кунед, одам инсон ҳаёташ ба ҳамон чиз натиҷае ба даст мебиёрад ки манаи подсознаниаш бовар кунад. шумо чизе ки мехонед ё ки чизе ки шунидед вай ба ҳамаш ҳаёти шумо пайдо намешавад. Не ки ҳамонаш пайдо мешавад ки ҳамон чи ба шумо сахт боварӣ доред, сахт ҳамуна ҳаракат мекунед ки болои ҳавай нигаҳ карда амал кунед. вақте ки амал кардан гирифтед ин чи шумо ба одат шудан мегирад. аста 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 натиҷаи хуб метиҳад. барои чи ин чизе гуфтам? барои оне ки вақте ки ман дарс мегӯм, вақте ки ман дар бораи бизнес гап мезанам, мумкин ки шумо пештартар бизнес накарда бошед ё ки мумкин ки шумо ҳамин гуфтагиҳои мана ҳаёттун ба баъзеша дидагӣ ҳастед, баъзеш дидагӣ нестед. чизе ки шумо надидед подсознательно шумо инкор кардан мегиред. ман мехоҳам ки шумо ин хатар дур кунам, мехоҳам ки ин тормузе ки дарони шумо пайдо мешавад огоҳ кунам шумо, ки шумо ба вақтатар ин тоза шавед. вақте ки шумо ба вақтатар ин холӣ шудед, тоза шудед, ҳамин майнаи сари шумо ин як чизи бақувваттарин чизе ки худованд сохтагӣ дар рӯи замин. мана тасаввур кунед ки ману шумо 5 аср пеш рафтидем. 5 аср 1915 1915 гуфтам, 1500, 1520, 1400, асрои 12 гӯем, 1200. тасаввур кунед ки ману шумо он каса мегӯем ки ҳамин хел як телефона гирифта ҳамту дастат қати гап занед, дунё гап задан метоӣ. ягон кас бовар мекардам ин чи ақли не. ягон кас ба мегуфтед дар бораи самолёт гап мезадед ага ишки бовар намекунад. шумо медонед ки Коперников гуфтаге ки вай олиме ки ҳамин курраи замин кругле ҳай гуфта гап зад, серков ба бурда распят карданаш полностью крест ба ки гуфтан ки ту чи кофири гуфта, ту худо надори, безбожни одам гуфта бурда распят кардан вая крест ба дор кашидаш, крест ба ки ин кора кард? Серков кард. чӣ ба ки ҳамон одамое ки ҳамон кора карданд фаҳмишошон намерасид ки ҳамин хелай. абуали ибн Сина кофир мегуфтанд барои оператсия кардагиш. барои ҳамон абуали ибн Сина чандин соло биёбон ба гурехта гашта мурду бурафт. чӣ ба ки ҳеч ки бовар намекунад. дунёи имрӯзӣ мо ба як кас оператсия кунад шумо ва кофир мегӯед? Не, наоборот дастгирӣ мекунед. чӣ ба ки як одам ба ёрдам кардан аст, табобат карда истодааст. олим беҳтар боша бо ҳамақа хуб аст. барои ҳамон ҳар чизе ки одамон намефаҳма инкор мекунад. ҳар чизе ки яъне парадигмаи шумо қабул надорад гумон мекунад ки ҳамин чи нестай дар дунё. барои чи ин чизе ман мехоҳам ки шумо фаҳмед ва шумо бояд ки кушода бошед, илми нав ба кушода бошед, пешравии нав ба кушода бошед. шумо диққат карда бинед барои ин чиза фаҳмиданатон ки оянда бисёр чизҳои хуб пайдо мешавад, оянда бисёр технологияи нағз пайдо мешавад. ҳамон чизе ки шумо надонедам ки қабул кардан гиред, ҳамон чизе ки шумо якум бор мебинедам ки қабул кунед. вақте ки шумо ҳамона қабул мекунеду худатона аз дарун тайёр мекунед, майнаи сарашон тез меомӯзад ин чиза. не вақте ки шумо мегӯед ки ин намешавад, ин наможет бид, ин хеле бояд ки набошад, ин хеле гуфта мегиред, он вақт ба майнаи саратона худатон шумо маҳкам мекунед. сознани шумо маҳкам меистаду қабул кардан намегирад. баъд аз дарун шумо сопротивление сар мешавад. аз дарун шумо худатона противоречит кардан мегиред. аз дарун баъзе вақт мана нигоҳ кунед, ягон каса насиҳат мекунед, ҷиянатон ё додаратон ё хештона, шумо ҳис мекунед ки ҳамон гапи шумо маъқулаш нест. чӣ ба ки анамо аз дарун ҳис мекунед ки вай уже муқобилат нишон додааст аз дарун. насиҳати шумо кардаги қабул намекунад. шумо ин чиза мебинед. барои чиза ин гуфтам, барое ки шумо мехоҳам ки тестатар дарсое ки дар оянда гап мезанам осон шавад барои омӯхтанатон. медонед дар Таиланд ё ки дар Ҳиндустон ё ки дар дигар давлатҳои Индонезия дигар чи ҳамин вақте ки фил бача мешавад, фил ҳамин фила чӣ хел тарбия мекунанд? фил калон мешавад ку оянда ба. вақте ки вай калон шуд, вай одама гӯш намекунад ку баъд. барои ҳамон ах хурдиш фила чӣ кор мекунад? ах худи хурдиш фила мегирану мех мезананд дар замин, мехи чӯбин мезананд дар замину. ҳамин фил майдаҳак будагиш ба ҳава сахт мебанданд.
ҳамин мехи замин ба задагӣ ба мехи чӯбини задагӣ ба ранге ку хуто аспа мех мекунем, мех мезанем замин ба аспа мебандем ку меистад. Фил ҳамин хел ахурдиш ҳамин хел мех майда будагиш ба филбача будагиш ба меха мезананд, мехи калона баъд ҳавай ба мебанданд. Вай филбача гирди мех гаштан мегирад, зур мезанад, канда кардан наметавад, чӣ қадар ба зур мезанад намешавад. вақте ки вай уже як бор зур зад, ду бор зур зад, 10 бор, ахир оқибат вай ҳамон ба итоат мекунад. Итоат мекунаду бовар мекунад ки ман ҳамин меха кандан наметавам. ин мумкин ки вай майдаҳак буд, як маҳа ё ду маҳа ё мисол 10 рӯза ё ки ҳамин хел майдаҳак будагиш ба. баъд аста аста ҳамин фикр майнаи сари ҳамон фил ба қабул мешавад. вақте ки ҳамин фикр майнаи сари вай ба қабул шуд, чӣ қабул мекунад фил? ман ҳамин меха кандан наметавам. ба вақте ки фил калом мешаду, шумо дидед 5 метр, 3 метр, чақадр баландиш. вақте ки фил калом мешад, як бачаи майдаҳакам оварда мех бабандад ки ҳамин фил ҳамон меха намекунад. хатя қувваташ мерасад меха кандан ба, не ки ҳамон кора намекунад. чӣ ба? чӣ ба ки ҳозирам гумон мекунад ки ман меха кандан наметавам. чӣ ба ин мисола ман шумо овардам? ман ин мисол овардам шумо ба ду чиз, ба ду сабаб. баъзе шумо аз солҳои 90-95 ки буромада бурафтагӣ ҳастед аз Тоҷикистон, то ҳозир Тоҷикистон ма нестед, гумон мекунед ки Тоҷикистон солҳои 90 ё ки баъзе шумо ранги ҳамин филбачаи фикронатон баъзе мардум мебинед. мисол ё ки дидагӣ ки мисол ягон кас бизнес кардааст, нашудааст, ё ки банкрот шудааст, ё ки ба ҳар хел сабабҳои сиёсию, ба ҳар хел сабабҳо, ё ки хатоӣ кардааст, намондиян кор кардан, ё ки чӣ солҳои мумкин 2000 буд, солҳои 2010 буд, ё ки 95 буд, чанд буд. а шумо ҳозирам гумон мекунед ки ҳама ҳамин хелай. а дар асл ин хел нест. дар асл омада дар ватани мо кор кардан осонай. ҳа мушкилиҳои худаш ҳаст. ман намегӯям ки ранги Америка ё ранги дигар ҷоҳо. не ки агар ки ману шумо кардан гирем, ба вай ба ободӣ шудан мегирад. мисол ҳар кас соҳаи худаш камака як ҳиссагузорӣ карданаш дар кор, як ҳиссиёти ватандӯстӣ буданаш дар кор, камака кардан дар кор. ман гуфтаниам ки шумо гумон накунед ки Тоҷикистон солҳои 90 май. шумо гумон накунед ки Тоҷикистон солҳои 2000 май. вақте ки ҳозир дар шаҳри Душанбе мегардед, ҳавасатон мебиёд. ман бисёр шаҳрҳои дунё гаштагӣ, беҳад бисёр гаштагӣ. вақте ки дар даруни ҳозир Душанбе мегардед, ҳавасатон мебиёд. ҳамин хел зебо, ҳамин хел хушрӯ шаҳр ки бовар кунед, омада кор кардан дар кор. барои чӣ ин гапа гуфтам? барое ки анамин фикронаи мо дига карданамо дар кор. ояндаи нав шуда истодааст, ояндаи нава сохтанамо дар кор. ман ин гапа гуфтанам ба кадом мақсад? ба мақсаде ки сета проблема мехоҳам ки ҳал кунем. якум проблема мутахассисои хуб буданаш дар кор. чӣ гуфтаги мутахассисои хуб буданаш дар кор? ба ранге ки пештартар вуз мерафта мехондем, уже вай илм каме карда истодай. пештартар мисол солҳои 80, солҳои 70 шумо мерафтед маълумоти олӣ мегирифтед, вай маълумоти олӣ барои шумо дастаташна буд ки ҷои кор ёбеду зиндагии хуб баред. ҳозир маълумоти олӣ гиред, оилӣ каш кам, зиндагӣ намегузарад, ё маълумоти олӣ гиред, мумкин ки кор наёбед. ҳамон соҳаба мисол проблемаҳои худашай. баъзе як қисми ҳам бачае ки маълумоти олам мехоҳад гирад, то ахираша хунда тамом намекунад. ин проблема мушкили сохта истояд. ман чӣ гуфтани гап? обязательно маълумоти олӣ гиред, ҳатман гиред. не ки вай маълумоти олие ки ҳозир мегиред, вай уже талаботи имрӯза, замонаи имрӯза ба вай кам. чӣ гуфта гап? замонаи имрӯза аз шумо талаб мекунад ки як умр студент бошед. 3 сол 5 сол не, як умр. фикронаи студенти, мишлени студенти як умра буданаш дар кор ки шумо як умр хонед. ҳамин гуфтаги пайғамбар мо саллаллоҳу алайҳи ва саллам, нав омад дунё ба аз гавора то ба гур омӯз, хон, илм омӯз. ҳамон чи ҳозир ҳамин чи дар ҳақиқат асли шудагиай. ҷамъияте ки имрӯза ману шумо дорем, як маълумоти олӣ қатъи уже пешрафтан наметавонед. барои он вақте ки маълумоти олӣ гирифтед, бо хондана давом диҳед. мумкин ки пештартар фаҳмиши шумо ба маънаи вай фаҳми шумо ба падару модар дига хел гуфтаги, ҷамъият дига хел дидаги шумо ҳамон ба бовар карданед. барои ҳамон ояндаи нава қабул кунед. дуюм чизе ки мутахассисои
аз берун овардан гиред. Агар шумо бизнесмен бошед дар ватан кор кардаста бошед, аз берун овардан гиред ки вай мутахассисо дида қабаташ ба истода халқи худамо ёд гирад. қабати вай мутахассисои бегона ба истода тез ёд гирад халқи худамо. ин дуюм чизе ки бояд ки ману шумо кунем. сеюмин чи? Баъзе шумо аз Тоҷикистон буромада рафта дар дига давлатҳо хондетон. Не ки хондеду намебиёетон ба ватан. бародарои азизам, шумо набиед, ки мебиёд мекунад? Омаданатон дар кор. Як қисматон омада кунед. ақаллан 2 сол, 3 сол ё 4 сол ҳозир омада кунед. баъд аз 20 сол шумо ин миллат ба даркор неед. аз хотиртон набурад. манам барои ҳама қадар мебиём. баъд аз 20 сол, 50 сол ин миллат раҳаша худаш меёбад. шумо ино дар кор не. ҳозир агар ки шумо дар дига давлатҳо хондеду мутахассиси хуб шудед, ҳозир гашта биеду камтар кор кунед дар ватанамо, ки ҳозир ба ҳиссагузорӣ кунем барои пешравии иқтисодияту шароити зиндагии халқи худамо. камтар ҳиссагузорӣ кунед. шумо духтури хуб ҳастед, инженери хуб ҳастед, агрономи хуб ҳастед, технологи хуб ҳастед, программисти хуб ҳастед. омада кунед. ин беҳад зарур. чорумин чизе ки бояд ки ману шумо кунем, ҳар як соҳае ки шумо мутахассис бошед, ҳамон соҳаи худатон ба, ман соҳаи худам ба ҳамин ютуб канал қати кор карданам ко диловарҷон қатиме бо манан дигар, ҳамон соҳаи худатон ба, ҳамин кушед ютуб канал, ин чизи хуб. ҳамон одамои дар коритон аста пайдо мешавад. шумо агрономи хуб бошед, ҳамон чиза дарс додан гиред. халқамо доно мешавад. шумо муаллими математика хуб бошед, ҳамон ютуб канал математика дарс додан гиред. шумо гӯем инженери хуб бошед, таҷриби коритон ҳамон ба гуфтан гиред. аста мебинед ки шумо 2%, 50 та 100 та кадри хуб тайёр мекунед. 50 та кадри хубе ки тайёр мешад, барои халқамо хеле фоидаш мебиёрад. ҷавоноа тарбия кардан дар кор. халқамо ҳамин фикри мардикория аз майнаи сари мардуми мо як умра нест кардан дар кор. бояд ки ягон тоҷик фикр накунад ки ман мерам мардикор мешавам. ягон бор ин фикра бояд накунад. мо бояд ки дар давлатҳои дунё худамо дига хел муарриф кардана сар кунем, муаррифӣ кунем. барои мо ҳар яктаотон барои пешравии фарҳанги қуввату тавоноии мардумамо ҳамин кора кунед. шумо юристи ба қувватед. кушед якта канали худатона юристка консултатсия додан гиред. мардум ба гуфтан гиред. илматуна тиед, илма парвардигорай. вақте ки шумо вай илма нишон дода гуфтан мегиред, шумо ҳама қадар пеш меред. парвардигор бо ҳама шумо ёрдам мекунад. ман вақте ки дар бораи бизнес гап мезанам, ҳама сирру асрори бизнеса гап мезанам, чи ман ризқам кам мешад, чи наоборот худованд боз зиёдтар дода истодай. ҳозир бисёр мардум мутахассисои хуб ҳамин кора ҳар ҳафта камакак 20 минут 30 минут ҳамин қадри асосии худотон ҳамин чиза халқамо ба гуфтан гиред, шумо мебинед ки мо ҳамамо якҷоя сахт таъсир мекунем барои пешравии ин ҷамъиятамо. ман хеле хурсанд мешавам агар ки шумо ин гуфтагӣ мана фаҳмед. барои чи ки мана ин дига кардан дар кор. мо бояд фаҳмиши халқамо ба кор кунем. фаҳмиши халқамо ба кор кунем, халқамо байни як 5 сола ба ватанамо обод карда мебаравад. фаҳмиши халқ ба кор кунад. шумо сиёсатмадори хуб ҳастед, гап занед дар бораи чӣ хел дар сиёсат карьера сохтан мешавад, чӣ хел кора дуруст бурдан мешавад. инам ёд диҳед халқамо ба халқи оддиба. чӣ ки вай ҷавоное ки ҳар сол 110 000 талаби мактаб миёна тамом мекунад. сол 2% аҳолии Тоҷикистон таги 2% зиёд шуданааст. ман бовар намекунам ки 110 000 ин ҳамаш беилмай, ҳамаш нотавонай. ин мумкин не. дар даруни воё камаш ба 5%, 10% аст. хеле бачаҳои балавоқат аст, талантли вай. воё тарбия кардан дар кор. вақте ки тарбия намекунед, ҳама ҷамъият оқим мерад. барои чи ин гапа мегӯям? чунки ҷамъияте ки имрӯзае ки ҳозир Тоҷикистона дошта истодааст, ин кадрои Советский Союзанд. ва бисёр ҳамаашон уже фаҳмишошон анон парадигмаи ҳамон Советский Союз қати кор мекунанд. бисёрошон ҳамон барои ҳамон ҷамъията пеш ба бурдан ба халқ пеш ба кор ёрдам кардана мо дар кор. воя монда мешаванд. кадрои ёш бурмаданаш дар кор, кадрои ёш тавоно шуданаш дар кор, ки ҳама мо якҷоя кор кунем. фикру ақидӣ воба мо дасту панҷа шуда кор кардана мо дар кор. баъд ободӣ бисёртар мешавад. ин барои ин беҳад зарур халқи мо ба. бо як чиз дигар,
агар шумо хоҳед ки тавоношед, бисёротон комментарҳо менависед ки устоз ман ҳамин дигарро нақл мекунам, мегӯям ки мана барномаи Чашмаи омеда гӯш кун ё ки китобҳои устоза хонӣ, вай дигарро ба ҳолам механданд ё ки масхара мекунанд ё ки мегӯянд ин намешад, ин гапо гап аст, ин гапо дурӯғ аст, ин хеле вай барои чӣ ҳамон гапа мегӯянд? Барои ки ман фаҳмишаш вай дигарай, барои ҳама қадр ин гапо мегӯяд. Шумо бояд ки баҳс накунед ягон кас қатъи. Шумо чӣ кор карданатон дар кор? муҳитатонро дигар карданатон дар кор. среда муҳита дигар карданатон дар кор. ҳамин атрофиёнатонро дигар карданатон дар кор. мисол пештартар агар шумо ҳамин круг ёру рафиқате суҳбат карда мегаштед, аста аста ин круг бироеду як круг як ёру рафиқои як круге қати суҳбат кунед ки аз шумо тавоно бошанд, аз шумо илмдортар бошанд. вақтатонро беҳтартар илм багурзонед, шумо тезтар доно шуда боло рафтан мегиред. ҳама вақт доимо ҳамин круги худатонро дигар карда рафтан гиред. доимо мана мисол нигоҳ кунед, вақте ки шумо мактаб детский сад ба меред, атрофи шумо ба дигар хеле ёру рафиқу ҷураҳо ҳаст. аз детский сад ки мебаред, мактаб миёна мебиед, унҷо ба ёру рафиқатон бо дигар. ҳаме бачае ки детский сад ба қати шумо рафта буд, боғи кӯдакон ба ҳамроҳатон мактаб намерад, дуруст? синфи шумо ба намерад, ҳамаш ҳар куҷо мерад. бо баъд аз мактаби миёна шумо мебиед вай мактаби оле. вақте ки мактаби оле омадед, ҳаме бачае ки қатитон як синф ба буд мактаби миёна, ба қати шумо унҷа намерад, ҳар ки роҳи худаш қати мерад. инҷи ба шумо бо атрофатон дигар одамо мебиёд. ин нишонаи чи ай? ин нишонае ки шумо павезраслеле, нишонае ки шумо бузург шуда истодиед. анакун баъд аз мактаби оле бисёр одамо мерад кор мекунаду ба ҳамин тамом ҳамон муҳит ба мемонад. мисол гирду динаш ҳамон ёру рафиқаш ҳамон хештабораш мемонад. ҳамин чиза доимо карда тепер рафтан гиред. мисол ба монанде ки аз боғи кӯдакон омадед мактаби миёна, мактаби оле, ҳар дафъа атрофиёнатон дигар шудан гирифт, ҳамин чиза шумо то ахири умра давом диҳед. ин чӣ гуфта гап? сари 2 сол 3 сол як бор атрофатон одамои нав шуданаш дар кор, аз этапи муваффақ шуданатон. барои ҳамон туку ки ё рафиқат кист, ман мегӯям ки туку ки ҳастӣ, ин гапи ҳазил нест, ин як панди боқувваттарин ай. барои ҳамон вақте ки шумо нигоҳ кунед, вақте ки шумо равғана ису мерезед, дастатон чарб мешавад. вақте ки орда ису мебаред, сафед мешед. вақте ки кумура мекашонед ису сиёҳ мешед. ин чӣ гуфта гап? вақте ки ҳамин асала ису резед, дастатон часпак мешавад, ширин мешавад. вақте ки шумо одамои хуб қатӣ мешинеду мехезед, одамои олим қатӣ рафтор мекунеду, одамои ба илму тавоно қатӣ шунухез мекунед, шумо фикронатон дигар шудан мегирад. ҳамон круг ба ҳамон атрофи одамо қатӣ шунухез кунед ки вай одамо тавоно ҳаст. вақте ки вай қатӣ во суҳбат кардан гирифтед, шумо тавоно шудан мегиред, шумо фаҳмишатон дигар шудан мегирад. хуб, фикри шумо қатӣ, агар ки қатӣ ҳамин одами алкаш шинед, дар бораи чӣ гап мезанад одами алкаш? фақат фикр ёдаш дар бораи арақу дар бораи ҳамин хеле чи ай. агар шумо қатӣ одами дӯст шинед, дар бораи чӣ гап мезанад? бо кия дӯздидан дар кор, бо чӣ кор кардан дар кор, бо чӣ гандагӣ кардан дар кор. агар шумо дар насти одами ноаҳлу бемадор шинед, фақат ғусси зиндагӣ, ман ғарибам гуфта шишта танқити мардуми сарватманд мекунад, то танқити мардуми тавоно мекунад. чӣ ба ки вай худаш ҳамон хел. вақте ки шумо қатӣ одами занакабоз шистед, дар бораи занакабозӣ нақл мекунад. чизе ки сари одам ба даҳанаш ба вай ай. барои чӣ? барои ки дигар ягон сухани хуб не майни сари одам ба. комментариҳо мо ба не, ман комментариҳои дигаро ҳам баъзе мебинам ки фикрони мардума бинам чӣ хел аст гуфта, мекушам нигоҳ мекунам, баъзан ҳофизҳо мебинам ки чӣ нависида истоди онон, ё баъзе сиёсатмадорро тагаша мехонам комментариҳо чӣ менависетон. даҳанотонро тоза кунед. даҳан тоза мешавад, забон тоза мешавад ҳамон вақте ки ақл бузург шуд. ақл бузург набошад, сухан пурра намебарад. барои ҳамон ин беҳад як чизи зарури ҳамин чиз аст. дар охир як чизи дигар гуфтанӣ ҳастам. атрофитон дигар кунед. ин як масъалаи дигар ки гуфтам. дар охир як чиз дигар мегӯям. як вақте шикорчӣ ба шикор мераваду, вақте ки шикор ба меравад, дар ҳамин муддат сахт ураган мешавад, борон мешавад, шамол мешавад, шамоли сахт мешавад. мебинад ки ҳамон боло сари кӯҳ ба як шах меафтад, санги баланд шах меафтад. ҳамон болои шах ба як дарахт буд. ҳамон дарахт ба лонаи вай буд, уқоб ҳавай меафтад. ва мебинад ки як майда уқоббача, майда як чӯҷаи уқоб мегирад, ҳамин чӯҷаи уқобро қатиш мебарад хона.
шикорчӣ. вай намедонад куҷо бамонадаш, қатъи ҳамон мурғҳо мемонад, қатъи мурғҳо уқоббача калон мешавад. баъд аз чанд вақт мегузараду ҳамин уқоб чӯҷаи уқоб калон шуда мегирад, калон шуда мегираду дар даруни ҳамон мурғхоне ки гашта истодааст, дар даруни мурғхона анакун вай неки уқоб аст, неки аз сабабе ки вай худаше дида наметавону дигаро мебинад, дигаро ҳама атроф ба мурған ку мурғҳо чӣ кор карда метавон, фақат ҳамин замин ба кофта ягон кирма мегирад, ягон донак мегирад, ягон чӣ, инам ҳамон хел карда мегардад, ҳамин хел карда калон мешавад, ҳамин хел чизе ки ҳамон мурғҳо мекунад, инам ҳамон мекунад, даже парвоз кардан ёд намегирад. диққат кунед, даже парвоз кардан ба чибаки ҳавай парадигмаи ҳавай ба ҳамин чӣ нест, надидааст ки ягон парвоз карда бошад ҳамин мурғҳо, максимум мебинад ки мурғҳо 1 метр 2 метр ҳама қад то шохи дарахт инам ҳамон хел мекунад. баъд аз чанд вақт як рӯзе мешавад ки якта мурғҳо мегӯяд ки гурез гурез ки ҳозир то мебарад, ҳама мурғҳо мегурезану саросима мурғ хонаи мурғхона медорад, инам давида омада хонаи мурғхона медорад. ба яке нигоҳ мекунед осмон уқоб парвоз дораду сояаш аксаш дар ҳамин замин афтида истодад. баъд ҳамон уқоббача мепурсад ин кист, мурғҳо мегӯянд ки ин уқоб аст, ин паррандае ҳаст ки соҳиби осмон аст, ин паррандае аст ки ҳама баландтарин қуллаҳои дунё ба мебарад. берун набуро ки вай туя мебардорад мебарад. вақте ки вай уқоббача дар даруни мурғхона ин гапа мешунавад, шишта гира мекунад, оби дидаш мебурад. баъд мурғҳо мепурсанд барои чӣ ту гира дорӣ? мегӯяд ман чиба худованд мана чиба уқоб насохт, барои чӣ парвардигор мана уқоббача таваллуд накард дар ин дунё? фаҳмидед мазмуни суханама? хатия вай худаш уқоб буд, неки аз сабабе ки дар даруни мурғҳо калон шуд, вай ҳеҷ бовар надорад ки вай уқоб аст. мумкин ки шумо ҳамин хел ҳозир ҳаёт бурда истода бошед, мумкин ки шумо ба монанди ҳамин уқобед ки ҳақиқатан тавоно шуда метавонед, неки анамо қаноти шумо бастагӣ, қаноти шумо кушодана ёд гирифтанатон дар кор, авозатон гирифтагӣ, қанотатон бастагӣ, ба мурғ нигаҳ карда худатона муқоиса карданед. барои ҳамон агар ки шумо ҳис мекунед ки камакак тавоно ҳастед, агар ки ҳис мекунед ки шумо метавонед дар ин ҳаёт як дигаргунӣ овардан, ҳамин рӯз дар ҳамин ҷамъияти мо шумо лозим ҳастед, шумо бояд ки аз сидқи дил максимум хизмат бояд кунед. баъд худованд шумо ба ёрдам мекунад ки қаноти шумо кушода шаваду баланд шумо парвоз кардан тавонед. ҳамватанони азиз гиромӣ, аз мурғхона буроед, уқоб будани худатон ба бовар кунед, илми худованд додагиа истифода кунед, ҳунари худованд додагиа бовар кунед, аз худованд сахт талаб кунед, ҳам барои худатон, ҳам барои миллата мо, ҳам барои ҷамъияти ояндаи мо. баъд шумо нуқтаҳои баланди ҳаёт ба парвоз кардан метавонед. ман худованд умед дорам ки як рӯз на як рӯз парвози шумо бинам. خدا حافظ تا برنامه آینده.